Марди асосӣ ва марди ҳаққонӣ ва марди мусулмон бояд рашк дошта бошад, рашки исломӣ дошта бошад, ки як мард чӣ ҳақ дорад, ки бо зани ман салом мекунад? Ин ҳолати даюсӣ ва беғайратӣ ма ва шуморо нишон медиҳад, ки зани ма ва шумо бо талабаш салом мекунад, бо ҳамсояш салом мекунад, бо ягон одами никора салом мекунад. Ин даюсии ма ва шумост. Дар як хона як мард меҳмон шудааст. Баъдан ҳамон мардам, як марди беғайрат, фармон додааст барои занаш, ки дастархон биёр. Чӣ гунае ки дар хонаи мо мардум алҳо занҳо ва духтарҳои мо ва шумо хизмат мекунад, ин қатъиян манъ аст. Нахоҳ ки зани ту дар пеши рафиқи ту хизмат кунад. Ӯ хам мешавад, рост мешавад.